ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса хуш омадед ба канали мо, яъне Сомунаи Наврасон Муса дар Инстаграм. дӯстон, чӣ хеле ки шумо дида истодаед, рӯз ба рӯз мо дар ин сомуна наворҳои нашр карда истодаем, ки умуман дар футбол тааллуқ надорад. Бале, баъзе нафарҳое ҳастанд, дар директ менависанд ва савол метиҳанд чунин: акаҷон, акадишод, барои чӣ дар сомунаи шумо, яъне Сомунаи Наврасон Муса, ки дар ин ҷо футбол тааллуқ дошт, яъне намуди варзиш, акнун мутаассифона мо мебинем, ки дигар намуди варзиш нашр шудааст, то ки бинандагони шумо бинанд. Хуб, саволи шумо дар маврид ин хел посух, яъне саволтонда ҷавоб дода метавонам, ки дӯсти азиз, нигарон набош. Сомунаи Наврасон Муса ин сомунаи озод аст, ин сомунаи варзишӣ аст. Кафолате нест, ки фардо намуди гӯштини миллиам нашр шавад. ба ҳамон хотир дӯстон, кадоме бо мо ҳаст, зиндаву сарбаланд бошед, кадоме пайгирӣ ва дастгирӣ мекунад Сомунаи Наврасон Мусаро, худованд ҳаматон нигаҳбон бошад. Мо кӯшиши талош мекунем, ки барои насли наврас дар ҷомеа мо як фоидае расонем, ки аз дигар блогерон мо фарқ кунем. Баъзетон нафарон, дӯстони азиз, аҳамият медиҳам, медароям, ман ба иззати нафси ягон кас расиданӣ нестам. Дӯстони азиз, гуфтанӣ ҳастам, ин фикри шахсии худам аст. баъзе нафарон байни якдигар суханҳои қабеҳ мезананду дар эфирҳошон баъд нашр мекунанд. Дар комментарияҳош медароӣ, мехонӣ, умуман тоғрӣ намегирад. барои ҳамин дӯстон, бинед, як нафаре наворе мекунад, ки суханҳои бадгуфтор аст, лайку просмотр, распространение бисёри бад мешаваду, аммо мутаассифона наворҳое, ки мо мегузаронем барои пешкаши бинандагон, дӯстон, ягон майда дастгирӣ кам. Чунин гуфтанӣ ҳастем, ки ба ҳамагон аз корҳои бад дур бошед, дар фирифтаи шайтон гирифтор нашавед. худованд сарбаланд, хонообод, зиндагии хуб. Кадоме дар ғарибӣ аст, худованд нигаҳбонтон бошад, соҳу саломат рафтед ва соҳу саломат ба ватани азизи худ, ба пеши падару модар, ба пеши зану фарзанд бо сари баланд баргардед. аз ин пас мо кӯшиш мекунем, ки фарқ надорад кадом намуди варзиш бошад, то ки насли наврас дар ҷомеа фоидаовар бошад. пас бо варзиш бошед, бо Наврасон Муса бошед.